бардор хундаи санат мошина бардор мо хмон бигем ай тралф ро вардем ай хидмон ба дасти хмон бигем да мошина меган баъзеаш маслахир мешаванд бугу ягон нарекани проблеми зиёти ин мошин надорау ай таърих ам агар нигоҳ кунӣ ҳамин мошино уха проблема зиёти надоранд ай хуҷанд ҳай кадем молем айсоби хундаи биданаш бахшанда то мерафтагиш ака ҳай кадему дурунҷа хай бор мори сусам буд баъзе бардор савол мекунанд ки ами пеш ай мошина хайдан куҷоша аҳамият битем нашод нархш бародаро мошин то ҳамиҷара хати растамошкаи сусиш окала як дусе мега ами кофизо ҳисоба намедонанд чи куҷо мераванд як дусе як меган салому алайкум мардум наҳори имрӯзаи муддат чӣ хеле ки шумо худтон мегем мошини арзон ака ҳарчанд каму как як худам да арзон як худам да арзон нест бардорна хундаи саната NF бисёри вақт ёра меган ахири видеода бардория пешниҳод дорам ман баки боварӣ дорам ки ҳамашона маъқул мешавад барои ин касе ки ами дар бораи мошино интерес агар ҳарчанд ин мошин интереси ҳам набошад видеоро то охирша тамошо кунед ахида пешниҳода ба фикрихтона камитар да бунависед соли бароиш аз соли 2004 як худам мегам то соли 2009 як вақт то соли 2010 омагиай хоб агар қайд то соли 2009 ҳам бошад 2009 бисёр вомехира мошине ки дар навори мо соли 2006 мошинам ба қарибӣ омагиай хеле ки мегем вагон ку ам хеле вагонай моторш 2.4 ин мошина мотори 2.4 баъд мотори 3.3 қати истеҳсол мешаванд мотори 3.3 6 цилиндрай ай ҳама мотор бигем более-менее созтар надёжнитар распространёни ай мотори 2.4 ша мотори 2.4 бигем 4 цилиндрай ябора хай мотор уикам шон нишон мутам мошини мо европейкай яке аз мошиное ки бигем мошини созай бигири намесӯзи гуфтанаш дам изо намекаши ҳамин мошина аз ҷумлаи ҳамхелаи мошиноай мошина бародарам мо хмон ай бигем ай тралф ро вардем ай хидмон ба дасти хмон бигем да ай хуҷанд ҳай кадем молем мошин хадавои падавоиш чизе ҳастай моторшам кашишаш ҳамаш 100% бигӯ ягон нарекани проблеми зиёти ин мошин надорау ай таърих ам агар нигоҳ кунӣ ҳамин мошино уха проблема зиёти надоранд баъзе ба мавридон мешаванд меган ки овуш камкам проблемаи овуш мисол меҷӯшаву баъзе вақта меган мошин пробеги 150-200 ҳазор уса мошин маслахир мешавад худаш ҳамун цилиндрода уже задир мешавад ҳисоби гармӣ бошад ки ҳисоби намедонам чанг хоки ҳаво бошад хулоси гап ҳами 150 ҳазор километр 200 уса мошина меган баъзеаш маслахир мешаванд хай ки ҳамаш ай маслау бензину дар куҷо истифодаи бар ҳамаш айму зависит мекунад кадоме ки ҳамхели мошино хариданиай бародаро ман мера тавсия метавам ки ҳамхели мотори 2.4 ша бигира ака ҳо ин моторо озимо таърифи баъд шумо агар накунем чени мотори Toyota нестану мисол як худаш хундай бояд бифаҳме ки мисол хундай баъзе пластмассои дуруни салоншам назар ба Toyota назар ба Mercedes дига мошин фарқ мекунав не ки ба ҳар ҳол ҳамин хундай як аз хундаие ки изо намекашад таъриф карданаса ҳамин кузовай бародаро дар бораи подкапотни пространство хай ки ягон ҷои дига зиёти гуфтанашам шарт нестай кузоваш кузови мепусидагӣ нестай хавха бугӯи нехе металлаш тинук боша нехе биҷиқа як баъзе мошина ҳастанд тинукан ин бародаро хеле нестай металлашам чизе аст ғавси хушрӯай ва имин агар европейкаша ягон кас бигираву мисол ҳай кунад европа агар ҳамея дода бошанд бисёр ҷояшро ушапак доранд ака мумкин корейскиҳо ҳам як хеле дошта бошанд не ки ба ҳар ҳол мошин бародаро гуфтем ки на омагия ин даже номери тоҷикӣ надорад мошин растамошкаш 11 ҳазору чанд қариб 12 ҳазор сомон шуд хулоси гап дар бораи салонаш бародаро хай ки баъзе маврид мешавад ки кожини баъзе маврид мешавад латтаву исуса агар бародаро камера передават кардиста бошад неми материале ки неми дуруни салонда хеле материал бародаро ба дараҷаи нехе качествия ки ҳами қапидан шхез бигам як ҳаловат айда ина хай чи не пластмассои неҷаи ҳастай чӣ ки хундаи ҳозира неми краскаи нуҷа мерава ку и ака оли ба ӯ дараҷаро зумагӣ нестайда гуфтем производство аз соли 2004 сар мешавад то соли 2009-10 давом мекунад соли 2008 рестайлинг деган мошина торпедаша нигоҳ кунед ҳарчанд мисол ки нехе прорезинови качествени ози пластмассои нуҷа качествени на самом деле агар ҳарчанд хеле качествени ҳам боша ҳамин торпеда нуҷаш камтар ранги волго метавад камтар безе метавад неки иам то вақте ки рестайлинг биромад ки рестайлинг биромад торпедаи ози суратша мо шумо нишон метавем инами консоли ки намеҷада ҳамаш хеле хушрӯайда ҳами на самом деле то нестиям таърифам ки кади мисол ҳамхелаи мошина таъриф кунӣ арзандайда аки мошини фурӯшиам агар ки набоша баъзе одам мумкин ки бигӯяд ки таъриф кеса мефурӯша лекин на самом деле хай ку бинам одаме ки нахе хундай вагон харидай фарз кардем як даста мошини угроби нахаридаю ҳамин мошин ғама шуда хеле одамо ганда редкан касе ки ҳамхеле мошина кага ҳамон одаморо як серьёзно биши бипурс таъриф мекунам мегам мошини зура хай хеле ҳами камтарак нарекани дар бораи моторш мекунанд ки
هم برادر اگه ماشین تو ماشین نداره ماشین ساز بگیر اگر 100% خدمت میکنه. مثلا ریستانینگ در برادر چه که دیگه ماشینا بسیار وقت میگیم فر بامپر میگیم اینمی ابلیسوفکا هم خیلی ریستانینگ هم خیلی ریستانش دیگه ماشین خیلی نیست. ریستانینگش نظر به ایرا خیلی خشوتر شده دیگه ونش نویدش مثال گلی دیسکوش دیگه میشه و دیگه جوش سالونش هم برادر با کلی بگیم فرق میکنه در ریستانینگش ایدور ریستانینگش ده باز این ویدینه خیلی کم ترک خیلی این خاک بگیم که بزه بامده است این خاک کشنواد میتونه چه مای ریستایلینگش ریستایلینگش با کلی کانکریت نه سریوز نیست زمانوی خشوتر میتونه نه که دیزاینش بردار ما لیش نمادم 100% دیزاینش معقوله اگه اونجا بگوش نریکنی بگوین اینجاش نه خیلی خاک خونده ایده قوقا پلاسماسوی که نماز دادگار در درون بزه باشه ایشو خونده بدنش بخشنده نشد نرخش برادر ماشین تو همینجا را خاطر راستموش که سوسش اوکلا 55000 میگلتا نرخش دست بازار تاجیکستان اگه مردگیش ممکنه 40000 تا 60000 65000 هم اگر با 2008 میشه اگه автомат састани зур биёй мумкин то 700,000 бошанд. Чиқадар гуфтем бародарон бораи моторш хай гуфтем ки баъзе мавридо мешавад ки масла падачаш ҳам хеле проблема мекунад ва хай хулоси гап хеле нареканиҳое ки да 150-200,000 боли-мени нормал не моторш чани Toyota ҳам ки набошад леки ба ҳар ҳол ба худша ҳастай. масъалаи запчастош да бародарон запчастош агар оригинал бигӣ чиста бигӣ ҳами خودش корейский اگر بگیری корейскийش более-менее қиматтаране ки аналог чиқари кози Toyota да мерай фарз кардем ступицаи ақиб пеш дига рош агар хитоиш ҳама ҷуда пур боша ин мошина бародаро хеле неста бисёри мавридош чизое ки ҳамин мошина да запчастое ки бисёр ёфт мекунӣ ва буги запчасте ки ҳамин чиз баракат биём корейский мешаванд корейскийш хай назар ба запчастҳои хитоиро камтара қиматтаранд не ки ҳамон бугӯ ки қимати заҳрай у хеле неста фарз кардем на почимник ступицаи ақибаш ҳамин мошина мо как раз ҳалиш кардем почимник ступица ступица сбор мешавад 550 сомон будай ё катушкои зажиганиш ма будо мисол ягон туш проблема кард хак агар ай Toyota 150-200 сом боша мумкин 250-300 сом ин хеле колоссальный фарқ намекунад ягон 20% нархаш ай хитои қиматтаро як зато бо агар оригинал бигири долга мебарад. масъалаи хадавоижам бародарон агар бо ягон ҷои нарикане дора фарз кардем рулевои чиқади ки ози Corolla да мегем рулевои колонкаш проблема кадом Corolla меқапем мегем рулевои колонкаш проблема и бародаро у хеле ҷои як нарикане серьёзни надора ки мисол ози бугӯ ки намиҷаш проблемни ҷой хадавоиш ҳам дастаташна долга мерава агар одаме боше ки бигем раҳ бугӯи скорост бугӯи хеле более-менее одамбашар агар ҳай кунӣ мошин мебарад не ки агар латок нагӯи ба дури латок исус бигзарӣ ҳамадан унда маълуме ки хеле мошин долга намекашад. масъалаи расходаш да бародарам ҳамин мошине ки мо гуфтем ай хуҷанд то шаҳри бохтара примерно 400 километрай около 10 литр расходи бензиниш дака мо ҳам раҳ да бигем ира то мерафтагиш ака ҳай кардему дурунҷа хай бор исусам буд мошин более-менее гружони ҳам буд леки мо ҳам ака дастаташна агрессивни ҳай кардем расходаш 10 литр шид ки ака ба ҳар ҳол ба ҳисобкитоби тоҷикӣ раҳи бигем хуҷанд бохтар более-менее трасса ҳисоб мехӯрад. тавсияи ман бародаро чия агар кадометон пултон бигем ба Toyota намераса ба Camry д намераса акирам ба Camry д муқоиса мекунем барои ки синни солшон синни соли Camry д қатӣ чемай Camry як Camry д да более-менее мутобиқат мекунад мошин бад гуфта намешавад мошини созай агар касе гирифтани боша агар хе Европа биё Европа бигири бо вообще кор зур мешавад корейскиёшам хабгӯ проблема надоранд ба ҳар ҳол касе мегира мотори 2.4 бигем чи автомат чи механикам боша ҳардуш мошино проблема нестанд чемое ки д газакию дигаш мегирем мотори 2.4 ша бигирем и қавқа қувваи аслша мисол дастаташнай ягон раи куталию мисол бландию исусам агар перевалам ки биромадӣ хари ланг намешавад. масъалаи салонаш да бардора агар салони дига мошино мисол мо ақиб да бошо зидамис камека пеш дастаташна ақиб кардияю салони дига мошино да мешинем мегем танги исуса ин мошин бародаро хеле нестан камека дастаташна ба минем қад басти ма туғри кардия қади ман бигем бланда хирак пас неста леки ба ҳар ҳол агар ба ҳамин қади худам дига мошино бишем ин хеле ҷон намемонада баъди калена чиқаре гуфтем ина бо баркиро хай тариф ҳаст камекош на самом деле материалшон гизалай бадан хай касе гуфтем ки Европа бигира бо комплектатсияш боли хеле асостар ина ошапак то багрев сидени у дигарош ина ҷада свет пет хак ба ҳар ҳол мошини продумания ина мичи хак я минус шабге ина ручкое ки ҳастанд мошинои ҳастанд аҳамиятин ҳам хеле агар ҳамин намуди мошино боша нами ручкошон тез мешкана хак мегум ку и хундай қавқа пластмасса и қавқа нидачотош все равно бахшандай хундай ҳами хамошин кадай ҳами хамошиниш дам раҳмат. масъалаи багажник шуда мумкин ки баъзе одамо да ҳамин гап актуал небошад багажникш дастаташна просторния на мо даи дур хеле аҷзо бор кардем оварданда ози ман фонари қатиршонӣ кунам на хулас проёмшам глубинашам ина дасти ман намераса бародо ина
дастам даже аму скамейкада нарасидистан созай бад нест бародара хундай мегуфтан ина хай худованд насиб гардонда будай ина хундай ҷама омадем расем насибу шоз аида хундаи навтаро ҳастанд аида навтарошам ба навор мегирем кадом ида чи мошини маъқулай бо мегум хай роҳ афзуда нашем бародаро мо ҳам ака чени зурастмон мековем иншолло насиб карда боша худованд меёвем ба навор мегирем як бор дига бо мегум касе ки гирифтанияй тавсия меам смелак бигирем мошини соса ёфтен бигирин баъд баъзе бародар савол мекунанд ки ами пешаи мошина харидан куҷоша аҳамият бидем ҳама ҷоша бародаро ягон ҷоша пускат накунем ами куҷое ки мисол ами багажа нигоҳ кесем багажа дастканал нигоҳ кукӣ ами иҷа ами рӯша нигоҳ кесем рӯшам дастканал нигоҳ кӣ иҷашам дастканал нигоҳ кукӣ ки ягон ҷо мисол переходу валнау пална ягон чиз набоша чи чизое ки ҳар як нуқтое ки ҳамеҷа мебинӣ ҳамашон чизои даркориянд чизои ба кирои аҳамият медодагира ҳастанда куҷоеша ки бародар нигоҳ кунӣ ҳамаш ба фоидаи хитай барои ҳамқа тавсия ман меяд ки ҳама ҷоша ҳами вақте ту мошин харӣ мерай 1 соат вақт мекаша 2 соат вақт мекаша дастканалинам хеле сантиметр ба сантиметр ҳама ҷоша ҳамият доданда курай хай бародар ма мошина ҳай кадагем мошина мегӯм ки ай хуҷанд химон овардем дастатична торикам шид хавқа кадро мумкин безебам биёяд дар рӯи салон мошина ҳай намекунем хай амихе инам хеле абзор инам хеле мошин чи мошини махсулотатон бинависен хай баъд бародаро ҳамин ногуфта намона ки мо ба қарби як мошин кофтем аки мошини барои нами хоҷагии хона гуфтем ягон мошини боли мини соз бигирем аки планда ихели мошинам буда мо як мошин харидем рости гап ин суратча мебинед шумо дар экранда агар шумо нам хеле видео маъқул боша писанд боша чихе ки мо мошин кофтем чанд мошин рафтем дидем чихеле кардем айрӯи кадом категория мошина вибр кардем куҷоша аҳамият додем дар бораи ҳамин мошине ки дар навор диден ози шумо ҳамин мошине ки суратча диден нишонтон метем куҷоша аҳамият додем чихели канда кора чихели канда кора ком состояние чихели нар харидем пеша ин мошина харидан кадом мошиноро аҳамият додем дар бораи ям як видеоча мекунем агар дар кортон агар маъқултон боша видеоча мекунем ки маъқул набоша ҳеч дар кор боша хай комментария бинависед